ана имрӯз як бародари мо хаяка и пешвақт ана давлат ва абдухолиқ меган и беҳтарин инсон ҳамхизмата як ҷо мо хизмат карда будем. бисёр инсони хубай ҳамин тарафи 5 сеюм застава меган началник застава буд. беҳтарин инсона беҳтарин одами хубай як рӯдак баҳри ҳамин давлату холиқҷон мехунем аз номи акай ҳабиб. не ки и акай холиқҷон беҳтарин инсона беҳад инсони хуб хай ҳамин часда начальник буд гапш ҳамин любой ҷода лезва ба ҳамун хотири аз рӯдак баҳри ҳамин ака мехунем зинда бошем. дар ин дунё туро дорам абдухолиқ дар барам бошӣ ки бошад чун ту ғамхорам абдухолиқ дар барам бошӣ бародар дар барам бошӣ бародар дар барам бошӣ. акай абдухолиқ чиста барои хета abduxoliq dar baram boshi ki boshad shu tu g'amxoram abduxoliq dar baram boshi dar in dunyo tu ro doram abduxoliq dar baram boshi ki boshad shu tu g'amxoram abduxoliq dar baram boshi.
чиста барои давлатов авдухолиқ буд. Ин мардак хай даврш ки беҳтарин инсон, беҳтарин намин начальники сеюм заставай тарафу қамсангиру 5 буд. беҳтарин хизмата беҳад шуруъ гузарондагай хай мо як ҷо хизмат кардем бародар, бисёр инсони хубай. Нами суру чиста барои ами буд. Айном якай Ҳабиб